Салому алейкум дӯстон. Пастилҳои новинкара шумода якта рӯй мекунем, нишон медиҳем. Нархошон 200 сум болояхе. Дӯстон кадоме ки заказ карданед дар ватсапш нависем ё ҳамин суратро видеоро скриншот кунед, сураташон рӯйтон мекунам бо якта. Адрес бозори Корвон, дарвозаи пажарка дасти рост, 4 ряд 116 дукон. ватсапш ҳаст. бо кадоме ки наёфтен занг мезанед, ёфтанаш қӣ нест. наздики рӯпарӯи Шанхай бозори ду мешавад. айконсити агар дароен дасти чап медоред широки ряд мешавад, пушти широки ряд мешавад. 116 дуконе дӯстон. ҳамаш бурои навай ина тамошо кунед. ҳамаш бурои навай дӯстон. дар комментария нависем бо шумо чизе ки чӣ намуд бор дар кора дар комментария нависем. мо пастараса мекунем шуморо реклама кунем. хеле реклама бепул ройгон барои шумо фақат подписаться кардан фаромӯш накунем. ҳамаш ин бурои навай. ҳамаи намудаш ҳастем. бо туркиам дорам, бо покистониам дорам, пастилҳои одама додама ҳамаи намудша дорад дӯстон. як боди адресша мегӯм. бозори Корвон, якум дарвозаи обтои пажарка. медори пажаркара дасти рост мегардӣ, 4 ряд ҳисоб мекунӣ. медаро ряд 116 дукон мешавад. ина номерои ватсапшон бо нависагием. кадоме ки омаданед номеро сохранить кунед, бо занг занед. кадоме ки омада наметонед, доставка дорам. номерошон ҳастем. суратҳои тоқа видео кадомаш ки маъқул аст скриншот кунед, суратша рӯй кунед, бо шумо хуй мекунад, нишонтон метад қати наҳолочка, қати простини падад, яъне ҳамаша шумо нишон метад дӯстон. ин модел беҳад рангаш бисёре дӯстон. ина бинехтон рангош беҳад виброш бисёри баде дӯстон. тамошо кунед дӯстон. подписаться кардан фаромӯш накунед. дар ютуб, дар тикток дастгирия фаромӯш накунед. подписаться лайк. шумо фақат як лайк, подписаться пешакиаматон дар раҳмат дӯстон.